ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, умедворам ки шумо хуб ҳастед. имрӯз душанбе 6 январ. хабарҳои имрӯзаро то охир хуб гӯш кунед. $100 баробар ба 1094 сомониву 54 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1145 сомониву 23 дирам. дӯстони азиз, дар видео ҳатман лайк бимонен, ба канали мо подписатсия бикунен. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 107 сомону 50 дирам баробар шид ва умедворем ки минбаъд курси рубл боло равад, то ки муҳоҷирон каме ҳам бошад хурсанд шавад иншоаллоҳ. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.